бародаро 3.5 рият шифр рафтаги. Яъне садак мерава, 120 мерава. Ами тахтое ки не дар болои девол мондагиянд. Ами 40 дона рафтаги. Хонаи 14-18 ана река 45 дона рафтаги. Наршона аз чанд дона шифр мерай ҳаму мегирам. Ана вална 60 то 65 сомон. салому алайкум, подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон. бо хоҳиши баъзе бародарон мо хостем видеоро ба шумо сёмка кунем, дар борааш гап занем. видео дар мавзӯи як кришаи хона мешавад. расходша ҳамаша мо дар ҳисоб кардем, навистем дар коғаз. ҳамаша ба шумо гап зада метавем. видеоро бо диққат то охир тамошо кунед бародаро, ҳатман ба шумо маҳкум мешавад. чӣ ки дестед бародаро, ин ҳами кришаи хона дар хонаи 14-18 бардоштагиянд. 3.5 рият шифр рафтагия. мо ҳамеро ҳамаша ҳисоб кардем. чандта тахта меравад, чандта река меравад, чандта шифр меравад, чандта мех меравад, чанд килограмм мех меравад. ҳамаша ҳисоб кардем. ҳозир ба шумо ҳамаша гап мезанем бародаро. ин конвертни пӯшондагиай хонара кришаша. ҳозир мо нишон метаҳем ҳамаша бо дар коғаз проектш ҳастай, расходош ҳастай, ҳамаша шумо да гап зада метаҳем. ҳеҷ хеле десе бародаро 3.5 рият шифр рафтагиай. баланди хубай, ягон камбудӣ надора. ана мо ҳамира фақат дар хонаи 14-18 ҳисоб кардем. ҳами 14-18 мехона. ҳозир мебинем куш тахтаҳоро чанқаи мондагиянд, чӣ хеле мондагиянд. ҳамаша хонаро нав сохтаестиям бародаро. ҳеҷ хеле дед бародаро, ин ҳами тахтаҳои 50кай барои болои ин девол. манша 60 мондагиянд. ин ҳами як чида 11 дона меравад. мисол як хонада 11 дона рафтагиай. анаи болошта барои чорни тахтои 12 ки 200кара бурида мондагиянд. ё мо ба ҳисоби кам ҳамира ҳисоб кардем. чӣ хеле ки дидесед, най боло бо қамиш мондагиянд, бо дигар чиҳо мондагиянд. ҳами тахтое ки не дар болои девол мондагиянд. ҳами 40 дона рафтагиай бародаро. ана чӣ хел 40 дона рафтагия. и фақат 6 метра рафтагӣ нест. мисол ёра размери хона қати мемонанд. 5 метра мондагиянд. ҳамиё 3 рият мондагиянд. бо асадкаи ҳамира мисол 1 метри бурудагиша бо ай пеш буровардагиянд барои чӣ кардан. ана чӣ хел дед бародаро, мо ҳамора дар болои деволша ҳисоб кардем 40 дона. ана дар кириша барои шифр задан 50 дона тахтаи сараковка рафтагиай. 50 дона барои мисол карават тайёр мекунӣ, барои шифр мондан стойка мемонӣ, ҳамуда 50 дона рафтагиай ҳамида. ана река 45 дона рафтагиай. шифр бародаро 96 дона дар ҳами хона рафтагиай. 96 дона шифр. хатон чӣ хеле дидесед. як чиз дигар мегум бародарон, мо инаи навшура ва ини гулое ки дар ҳами хона задагиянд, ёро ҳисоб кардагӣ нестем. мисол як хел одам мезана ҳамичара, як хел одам намезана. ҳамун сабаб мо ҳамира ҳисоб накардем. видеое ки дар навор дидед намияи проектш бародаро. хонаи 14-18 мо ҳамира расходи кришаша ҳамаша буровардем, ҳамаша нархоша навистем. видеоро бо диққат то охир тамошо кунед. мо ҳамаша гап мезанем бародаро. ана расходи криша дар хонаи 14-18. ана шифр бародаро 96 дона ҳамуда рафтагиай. 3.5 шифр задагиянд. шифри тоҷикистон задагиянд 50 сомонай донаш. 4800 сомон шидагиай. ана як чиз дигара мегум бародаро.
шифр чанд намуда шифри на Россия аста Волна Волгоград аста у аюл чем ё қиматтаранд. Ана Волгоград 55 то 60 сомон ай Волгоград. Ана Волна 60 то 65 сомон ай. Ана касе мувофиқаму буҷети худуш хай шифра мувофиқаму мехарад. Ана шифри Тоҷикистон мо ҳисоб кардагем 4800 сомон шидагай 96 дона. Ана тахтаи 6 метра 0.50 50 ка яъне барош 15 40 дона рафтагай ҳамуда. И барои болои девол фақат болои деволда фақат 40 дона рафтагай 95 сомони 3800 сомон. Ана бародаро як чи дигара мегӯм ки болои деволда 6 метра рафтагӣ нест. Ана инсо ҳар як хонада ина ёда 5 метра рафтагиай се қатор 5 метра задагиам. Ана ӯ як метре ки ай 6 метра зиёдӣ кардагиай ӯ дар болои девор ай пешоб буровардагиан ай қафо буровардагиан. хай касоне ки кириша задагиан ҳатман мефаҳманд мақсади мара. обши 40 дона ҳамун болои девол дарафтагиай 50 ка 95 сомони. ана тахтаи 6 метра 0.4 сараковка яъне барои рамкаи киришара тайёр кардан барош 15-50 дона рафтагиай дар ҳамун 3.5 шифр 50 дона рафтагиай 85 сомон ай. нархи як тахтаи сараковкаи 6 метра 4250 сомон шидагиай. ана тахтаи 6 метра 0.25 яъне барои чорни паталок бародаро даҳак гиё задагиам 100 дона рафтагиай 30 сомони 3000 сомон. ана ё камтар байнда шох мондагиам бародаро. бо касе буҷетш хубай мисол наздик бизана бо аида зиёдтар мераву кам не зиёдтар мерава ҳар як донаяму 30 сомон ай. ана река 6 метра 0.50 яъне падшифр 45 дона рафтагиай барои ҳамун шифрда тайёр кардан 28 сомон ай як донаяму рекаи шифр 1260 сомон шидагиай. ана тахтаи 6 метра 0.25 барош 15 и барои болои деволда курук даместа бародаро ай болош тахта мезананд. ана 8 дона рафтагиай 45 сомони ай донаш 360 сомон. ана мех 10 килограмм обшамда рафтагиай. ана и фақат як намуд мех не яна ин садак мерава 120 так мерава 70 так мерава ҳамун обшира мо задагем 10 килограмм 10 сомони ай нархи мех 100 сомон шидагиай. ана устопули бародаро асосшамиай устопули устоҳо бародаро аз рӯи як донаи шифр нарх мемонанд бародаро чанд дона шифр мерава ҳамура ҳамаша тайёр мекунанд. мисол тахта барои кириша болои девол ҳамаша мезананд нархшона аз чанд дона шифр мера ай ҳамун мегиранд яъне 25 сомони 96 дона шифр рафтагиай 25 сомони 2400 сомон шифр ҳамун устопули ҳамун кириша шидагиай. обши расход бародаро 19970 сомон ҳамун кириша дарафтагиай. ҳамаша мо ҳисоб кардем буровардем хай плюс минус ягон сум мумкин фуромӯш шидагиай ё аз ёд биромадагиай ягон сум плюс минус дорад. яъне ҳамин расчоти 20000 сомона барои кириша и 3.5 шифр киришаи конвертни ҳамиқа расчота бигирем бародаро қариб 20000 сомон данимамем барои як киришаи хонаи 14-8 мерава. ана михе бародаро насиб боша оянда бо киришаҳои замонавӣ сёмка мекунем. видеора ҳатман тамошо кунед дастгирӣ кунед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. бо касонеда ки ҳамин
расходу проекту маъқулай номерои имо WhatsApp дар ин описани видео мешавад. нависен ҳатман расходуро ҳамаша мепартоем. хай агар видеои мо ба шумо маъқул шуда боша ҳатман лайк дар комментариё нависед бародаро чӣ киришаи маъқул мо ба шумо сиёмка мекунем. ҳамаша гап зада расходша мебурорем. боқӣ дар панои Аллоҳ бошед. видеои моро дастгирӣ кунед. дар канал подписатсия кунед. хай дар панои Аллоҳ.